ду хирси моддаи нохунсафеди 6 ва 16 сола бо муваффақият аз Тоҷикистон ба ҷумҳурии Чех расиданд. Ин ду хирси тоҷикӣ акнун танҳо намунаи нодири хирсҳои тиёншонӣ мебошанд, ки дар як боғи ҷонварони Аврупо маскан гирифтанд. Иван Кубат, зоологи боғи ҷонварони Оҳрада дар шаҳри Ҳлубока над Влтавоу шахсан ба Душанбе рафта дар пайи саёҳати заминии 15 рӯзааш охири моҳи июл ниҳоят Гулу Зӯҳроро ҳамроҳаш ба Чехия овард. мо 15 рӯз дар роҳ будем ва масофаи тӯлониеро аз шаҳри Душанбе то Ҳлубока над Влтавоу сипарӣ кардем. ҳоли ҳарду хирси тоҷикӣ хеле хуб аст. мо аз Тоҷикистон ҳаракат кардем тавассути хоки Қирғизистону Қазоқистон, Беларус, Литва ва Полша ниҳоят ба Чехия расидем. албатта дар роҳ баъзе аз мушкилот пеш омад. масалан мо дар сарҳади Қазоқистон 3 рӯз дар мондем, чунки санадҳое ки доштем то охир ба муқаррароти иттиҳоди гумрукӣ мувофиқат намекард. мо мунтазир мондем ки иҷозати транзитии интиқоли хирсҳоро аз нав бигирем, вале ин мушкил ҳам билохира ҳал шуд ва ҳоло ҳама чиз хуб аст. як мушкили таҳияи санадҳои интиқоли хирсҳо аз Тоҷикистон ба Аврупо ин будааст, ки хирсҳои нохунсафед ҳамчун навъҳои нодири ҷонварон таҳти ҳимояти қонунҳои байналмилалӣ ва ЦИТЕС эъломияи тиҷорати байналмилалии навъҳои нодири ҷонварону наботот қарор дорад. Тоҷикистон зери ин санад имзо нагузоштааст ва аз ҳамин хотир таҳияи санадҳои иҷозатдиҳандаи берунории хирсҳо то 2 сол тӯл кашид. мушкил дар иҷозати Тоҷикистон невуд, дар тарафи Аврупо буд, ки ҳал шуд, гуфт Кубат. зимнан ду хирси моддаи тоҷикӣ акнун бо як хирси нари тиёншонӣ, ки аз ин пеш ба ин боғи ҷонварони чехӣ аз шаҳри Екатеринбург оварда шудааст, ҳамроҳ шуда оила барпо мекунанд. дар сурати ба шароити зист унс гирифтани ҷонварон эҳтимол дар оянда ин хирсҳо насли нави хирсбачаҳоро ба дунё оваранд. вале ҳоло Гулу Зӯҳро дар ҳолати карантин ва ё муроқибати махсус қарор доранд. давоми 4 ҳафта ҷонварон бояд ба муҳиту хонаи нав одат кунанд ва аз назорати тиббӣ гузаранд, то ки зиндагии баъдиашон дар ҷойи нав бемушкил пеш равад. боғи ҷонварони Оҳрада бо ифтихор мегӯяд, ки хирсҳои нав малламӯ буда аз оилаи хирсҳои тиёншонӣ ҳастанд. намунаҳояшонро танҳо дар боғҳои ҷонварони Тоҷикистону дигар кишварҳои Осиёи марказӣ, Русия ва инак шаҳри Ҳлубока над Влтавоу пайдо кардан мумкин аст. хирсҳои бӯри тиёншонӣ ё нохунсафед ба китоби сурх ворид шуда дар табиати ваҳшӣ ҳамчун хирсҳои дар ҳоли нобудшавӣ ёд мешаванд. дар кӯҳҳои Помиру Осиёи ҷанубӣ шумори умумии ин хирсҳо дар ҳудуди 200 сар гуфта мешавад. хирсҳо ба ҷумҳурии Чех бар ивази 2 ҷуфт кенгуру оварда шуданд, ки моҳи июл ба Душанбе бо ҳавопаймо бурда шуданд. тибқи иттилои радиои озодӣ як рӯз баъди ба Душанбе оварда шудани ҷонварони австралиягӣ яке аз онҳо даргузашт. ҳоло дар боғи Душанбе як кенгуруи нар ва 2 кенгуруи мода мондаанд. азбаски кенгуруҳо дар шароити бисёр ҳамсарӣ зиндагӣ мекунанд, мегӯяд ин зоологи чех, барпо кардани зиндагӣ барои ин 3 ҷонвар дар ҷойи нав набояд мушкил шавад. Иван Кубат мегӯяд, ҳарчанд ҳоло ҳеҷ нақшаи ҷиддии дигареро дар мавриди табдили ҷонварон бо Душанбе накашидааст, вале дар оянда ӯ мехост аз Тоҷикистон ба Чехия морҳои нодир ва ё дигар ҷонварони ба гуфтааш аз назари илми зоология ҷолибро биёрад. дар боғи вуҳуши шаҳри Ҳлубока над Влтавоу асосан ҷонварони аврупоӣ, Осиёи шимолӣ, чинӣ ва аз қаламраҳои собиқи шӯравӣ гирдоварӣ шуданд, ки шуморашон ба садҳо адад мерасад.